Салом алейкум. Бо ма бо ами Шерхан бо канали моби шоп. Ирӯз чикор кардам ма? Ирӯз мо дар кришаем, яке аз баландтарин ошёна дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бояд бор дигар мегӯям, яке аз баландтарин ошёна, то есть бино дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва имрӯз хостем ки фақат дар бораи телефон, гаджет, смартфонҳо гап назанем и як чизи просто дар бораи приложения гап занем. Бозор дуромадаген, бозорҳо ҳар хел ном доранд, мисол бозори фалонӣ, социални сетам бозор дора. Ном дора Play Market, Apple Store. Apple Store яъни английски store магазин меша, и Play Market меша Play Market. Хай фаҳмиде бозор ай. Унҷа мо медроем, ҳар хел приложениёро скачат мекунем. Лекин пеш ҳамин гап ма сар кардан, як гапи муҳимтарин бояд шумо да бугӯм ки приложениое ки зиндагии мо шуморо дар муддати кӯтоҳ иваз кард ва тонист ки корое ки мо вақтша 2 соат сарф мекардем, 3 соат сарф мекардем, просто ма кисаман хе мекомози и даставад мекунем телефонма, и хе медром, допустим алифмоби медром и хоп шотитида уже 50 сум гузаштак. Ёки хоп борсведа там примерно квартираи дими шумо уже оплата шуд. Хоп уже короче дигар хизматрасонии коммуналӣ тоғри шуд. Не только коммуналӣ, любой хизматрасонӣ. Рафти ресторан, ягон чи хурди сер шуди, кисата кофтасти ки сум нестай, телефонта просто ҳой мекунӣ, оплата мекунӣ. Инами хе сар мешава мавзӯи мо. Let's go. Топ 7 приложениёе ки дар Тоҷикистон истифода мебаранд. Банкҳои ҳозира, компанияи ҳозира, любой хел предпринимателиҳо ҳамашон кӯшиш кардаистанд ки як кошелёк ки хичонан создават кунанд. И как бы барои оплата кардан ва пул перевод кардан шумо дар приложениёи тоҷикӣ зарура истифода баред, барое ки пеш мо надоштем ин чизҳоро и дар рынок уже приложениёи тоҷикӣ дуромадаистанд. Яке сар мекунем 7 топови программое ки дар рынки Тоҷикистон данный момент существовать мекунанд, яъне ҳастанд. Ман дар бораи ваё гап мезанам. Якм алифмоби. Приложение алифмоби шумо да не только фақат переводи пул ёки корои банкитона ҳал мекунад, балки шуморо дар муддати кӯтоҳ, вақте ки банк рафте карточка гирифтани шуде, бисёр банкҳо 17-15 рӯз шумо да карточка метиҳанд, алиф сармоя примерно шояд 2 ё 3 рӯзда ҳамин хел кортона буд кунад. Ва як чизи дигар муҳим ҳамине ки шумо дар дохили ин карточка, мисол медрои алифмоби, дар дуни алифмоби ҳама определённи чизо ҳастай. Ина даже метавонед шумо авиабилети, банковские услуги, так онлайн игры, там такси, таджикские интернет-магазини, объявления и так далее. Также QR-код дора, агар аҳамият дода бошад, ресторанҳо меред, ҷои таксиҳо меред, просто ҳам хе вай мекунед, свайп мекунед, ёки хе QR-код қати сурат мегире и оплатаи такситона мекунед. Бинед чӣ қадar осона. Так беғарзи и кошелёки алифмоби ки шумо да кешбек метаҳад, бисёр компаниёе ки масалан 3 пятерка, бо чӣ хеле ба 3 пятерка, кафе маза, кинотеатр Наврӯз, хулоса ягон як қопча чизае ки кешбек шуморо метаҳад, яъне шумо ягон чизшона мегиред и 40% кешбек мешавад. И кешбекҳоро шумо ҷамъ мекунед, ранги Газпром меравед бензина заправка мекунед, плюс шумо да кешбек метиҳанд ёки бонус метиҳанд. ғарзи приложение алифмоби шумо метавонед инчунин истифода баред. Тесум, DC Wallet, Питамент Pay, Express Pay, Пайван терминал, банк эсхата, R1, Амонат онлайн, Имон онлайн, Хумо онлайн. Ё рамзура бад нест, не ки маки ё так нав развиват кардаистанд ва шумо бевоста ин чиза истифода бурдан метавонед. Мессенҷер данный момент бисёр мо истифода мебарем. Сар мехезем, нигоҳ мекунем ки моро SMS карда, бегаҳ мебинем, обед мебинем. Уведомление гирёна бо я вибрация метаҳад, ки сомона ҳуй мекунем, бо мекунем ки касе моро SMS рӯй карда и так далее. Баъди аз маҳкам кардани NGN дар Тоҷикистон соли 2017 уже приложениёи нав ай ҳар хел мобилни компаниё биромаданд. Масалан ай Селчи гап, масалан ай Мегафон моби гап астай, ай Вавилон Мегафон лайф астай, Салом ай Z бивши Билайн астай. мегзарем барои доставкаи авқот и доставкаи ягон хел напитка ёки авқот, обшимта хӯрокворӣ, не ки хӯрокҳои пухташидагӣ да чӣ мегӯянд, фастфуд.
дар ин кор шумо да шеф тиҷи фоида мерасонад, яъне ёрдам мерасонад. Медори приложения боира скачат мекунед, шеф тиҷи примерно 70 точка дорад ки любой авқота, любой закуска ёки мехӯрдагии чизи шуморо биёрад дар муддати 20 дақиқа биёрад дар дасти шумо тия и шумо вайда просто оплачивать кунед через ҳамун алиф мобилии там дига приложениёе ки шумо дар кораед. Следующее приложение дар бораи объявления. Барои объявления ҳамаи мо шумо зарурат дорем ки мошинхона, телефони кӯҳна, ягон намедонам мебели кӯҳна ёки дивантон дар хона ховай ҳавай бефоидаи шумо мехоҳед просто гире да буфурӯше, лекин ма ҳисоби ки вақт надоре шумо да сайти ки унҷо да объявления шумо метавонед монда сомонтиҷӣ ном дорад. Сомонтиҷӣ данный момент вақте ки дар поисковой шумо платформаи кофткода медроед, любой чизе ки мекавед ҳамин сайт шумо да меброед, ба фирма знакомия шиносаи сайт шумо да. И сайт шумо метавонед ки дар дуни сайт просто дуроед мошинтона, хонатона, и ягон квартиратона ки аренда мехоҳед супоридан, бидуроед просто бимонед и клиентотона пайдо кунед. Следующее приложение ки ма мехоҳам қати шумо гап занам дар бораи такси мебошад. Як 5 сол 6 сол пеш мо дар раҳо мебиромадем, хеле мекардем, знака уже фаҳмида, хеле маз мекардем, баъд такси меомад ба мегуфтем ака то фалони ҷора чанд мебарӣ, чанд қаи хела у хела бовай мегуфт не биё ха арзониш ки хеле ҳозир дига байн рафт коро. Просто медоред скачат мекунед приложениёи таксиое ки дар момент дар шаҳри Душанбе регистрация шудагия, хто медонед номошон чия, ҳамора мегиред приложениёшо скачат мекунед и медоред просто заказ мекунед, оплаташам тоже ба карта метавонед карда ёки метавонед кеш битеншон. Такси мебияд поёни хонатон и мешинед меравед. Дар охир гуфтаниём ки ба наздикӣ шутобе ки кори шумо осонтар шавад, шутобе ки шумо будроен як чизи нав дар бораи технологияи нав, дар бораи чизои нав бифаҳмед, плюс бо ҳавая харен, бо плюс ба нархи дастрас, бо плюс кешбек, бо плюс бисёр чизои навгонӣ, бо плюс телефони кӯҳнатона бимонед дар уҷода сразу дар мобайни 10 ё 15 секунд буфурӯшед, шумо да ёрдам метия вебсайти нави мо mobishop.tg. Mobishop.tg метавонад ки дунёро полный иваз кунад, и дар Узбекистон шава, и дар Россия шава, и дар Дубай шава, и дига шаҳрҳода шава, насиб боша ҳамаш ай поддержкаи шумо мешавад. Агар шумо подписатся кунед дар канали ма, агар шумо моро дастгирӣ кунед барое ки пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе 100 000 барои бисёр ҳадиақал подписаться накунед, як лайк бимонед ёки дислайк бимонед. Агар дислайк ҳам бимонед бинависед поёниша ки барои чи дислайк монде. Ман шутобе ки бидонам ки дар оянда ҳамин видеома хушрӯтар, навстар, бозам фаҳмонтар шумо да